Як рӯз як рафиқам дар ҳамин иди ошиқон мулоқот доштааст, свидание бо меравад. Қатъи ҳамун духтарак во мехӯранд, таги як дарахт ба мешинанд. Духтар хаб, бача хаб, лекин ҳардуш дар бозор калон шудагӣ. Духтар самбусафурӯшу бача картишкафурӯш. Аз байн як соат мегузарад, хаб, духтар, бача хаб. Духтарам тоқаташ тоқ мешава, мега: «Ой, ҳариф, чӣ дар тӯи суннатият саросема шуда забонатро буридам магар?» Бача дар бозор калон шудагӣ не, ту кира ҳариф гуфтаси? Бара ҳариф гуфтагӣ отвечать мекунӣ, ҷавоб метӣ, ту чӣ ба мара ҳариф гуфтӣ? Духтар: «Вай, вай, дод назанед, сарам дар кард, вай сарам, вай сарам». Бачаам худша гум намекунад, ай пешониш як бӯса мекунад. Духтар: «Вай, сарамам сиёҳ шуд, ҷонакам, ман ба як нигоҳ кунед, вай, чашмҳоям дард мекунад». Бачаам аз чишмош бӯса мекунад, чишмош плуқ плуқ ӯй мешавад. «Чашмомам сиёҳ шуд». «Хай, ҷонакам, ягон сухани ширин гап занед». «Вай, лабҳоям дард мекунад». Аз лабонашам бӯса мекунад. «Вай, ман сиёҳ шудам». Бачаам ҷон ба сар мешава, мега: «Ҷонакам, чанд қадар дугонаи касал дошта бошед ку, пешпеш карда биёред, ҳамаша сиҳат карда роҳӣ мекунам».